дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. авҷи дубораи коронавирус. Эрон дар 150 шаҳр таътил эълон кард. олимон гуфтанд кадом гурӯҳи одамон коронавирусро вазнин мегузаронанд. Помпео бо роҳбарияти Гурҷистон пушти дарҳои баста чиро баррасӣ кард. роҳ ба сӯи зиндагии ором. сулҳбонони рус долони лочинро аз минаҳо пок карданд. кор дар дорухонаҳову марказҳои тиҷории бузурги Русия барои хориҷиҳо мамнӯъ шуд. бо шарҳи пурраи хабарҳо бо шумо ҳастам Юниса Атамуллоева. салом. сухангӯи ситоди миллии муқобила бо корона дар Эрон аз таътилии 150 шаҳру калоншаҳри ин кишвар аз рӯзи шанбеи санаи 21 ноябр ба муддати 2 ҳафта хабар дод. Алиризо Раисӣ бо ишора ба густариши рӯзафзуни омори ибтило ва маргу мир аз ҳисоби густариши корона дар ин кишвар афзуд ки бар асоси охирин омори 25 маркази устон дар кишвар ва 124 шаҳри дигар дар вазъи сурх қарор дорад ки дар ин шаҳрҳо аз соати 9 шаб то 4 субҳ рафту омад мамнӯъ хоҳад буд, иттилоъ додааст хабаргузории Форс. инчунин Алиризо Раисӣ таъкид доштааст ки дар даври ҷадиди маҳдудиятҳои коронаӣ ҳамаи машоғил ба ҷуз машғулиятҳои сатҳии як ки таъминкунандаи лавозиму колоҳои зарурии мардум ҳастанд, монанди супермаркетҳо, нонвойҳо, марказҳои имдоду наҷот ва бахшҳои дармонӣ, бемористонҳо, мактабҳову дорухонаҳо таътил мешаванд ва дар бахши идорӣ ҳам ҳадди аксар 1/3 коркунон ҳақ доранд дар маҳалли кор ҳозир шаванд. сухангӯи ситоди миллии муқобила бо корона дар Эрон таъкид кард ки ҳамчунин ҳамаи мадорису донишгоҳҳо, ғайриҳузурӣ ва марказҳои мазҳабиву фарҳангӣ ва намозҳои ҷумъаву ҷамоат ҳам ба муддати 2 ҳафта таътил аст. хадамоти матбуотии Роспотребнадзор мегӯяд сигаркашон бештар ба шакли вазнини бемории COVID-19 гирифтор мешаванд. қайд мешавад ки ин одати бад эҳтимоли тавассути даҳон сироят шуданро бештар мекунад. тамокукашӣ кори шушҳоро бад мекунад ва инсон дар мубориза бо бемории сирояти нав бештар азоб мекашад, қайд карданд дар Роспотребнадзор. ин ниҳод тавсия медиҳад ки барои муҳофизат кардани худ аз ин беморӣ бояд аз тамокукашӣ даст кашид ва ҳамаи қоидаҳои беҳдоштиро риоя кард. Майк Помпео, котиби давлатии Амрико дар Гурҷистон, бо президент Саломе Зурабишвили тавсияҳои ҳамкориҳоро дар бахши дифоиву амниятиро баррасӣ карданд. сафорати Амрико дар Гурҷистон бо нашри изҳороте гуфт ки дар мулоқот котиби давлатӣ ӯҳдадории Амрикоро ба тамомияти арзиву истиқлолияти Гурҷистон тасдиқ кард ва талошҳои кишварро дар амри мубориза бо терроризми ҷаҳонӣ ситоиш намуд. дипломати амрикоӣ ҳамчунин бо нахуст вазир ва ҳамтои гурҷии худ низ гуфтугӯ кард. аксарияти дидору гуфтугӯҳо пушти дарҳои баста анҷом ёфтанд. коршиносон баронанд ки Помпео ба Гурҷистон барои ҳалли масъалаи таъсиси пойгоҳи низомии Амрико дар ин кишвар сафар кардааст. дар суҳбатҳояш бо мақомоти Гурҷистон Помпео сари масоили ҳамкориҳои стратегии Амрико бо ин кишвари Қавқози ҷанубӣ аз ҷумла дар бахшҳои тиҷорат, маориф ва фарҳанг тамаркуз хоҳад кард. нерӯҳии сулҳбонони рус пурра долони лочин ва қисмҳои роҳ ба сӯи Степанакерт, пойтахти напазируфтаи Қаробоғи кӯҳиро аз минаҳо пок карданд. онҳо ҳамчунин нуқтаи назоратӣ дар наздикии шаҳри Шуша таъсис доданд. ин иқдом ҳаракати мошинҳо дар роҳи долони лочин имконпазир кард. аввалин мошинҳо аллакай дар ин роҳ ҳаракатро шурӯъ карданд. дар ояндаи наздик интизор меравад тавассути ин роҳ муҳоҷирон ба хонаҳои худ баргарданд. ҳукумати Русия саҳмияи ҷазби коргарони муҳоҷири хориҷӣ дар ин кишварро дар соли 2021 эълон кард ки бинобар он муҳоҷирон дар дорухонаҳову марказҳои тиҷории бузург ба кор гирифта нахоҳанд шуд. ба гузориши сомонаи иттилоърасонии ҳукумати Русия, коргарони муҳоҷир метавонанд бештар дар бахшҳои хадамоти шаҳрӣ, ҷангал, сохтмонсозӣ, кишоварзӣ ва ҳамлу нақл фаъолият кунанд. саҳми ин афрод дар бахши сохтмонсозӣ дар соли 2021 наздик ба 80% хоҳад буд. дар кишоварзӣ, буридани ҷангал ва саноати мебелсозӣ саҳми коргарони муҳоҷири хориҷӣ 50%-ро ташкил хоҳад дод. ин афрод дар бахши ҳамлу нақли умумӣ дорои 25% саҳмияҳои истихдомӣ шуданд. аммо дар бахши варзиш ба онон 25% саҳмия ихтисос ёфтааст. дар фурӯшгоҳҳои хурд ба коргарони муҳоҷири хориҷӣ 15% иштиғол муҷоз дониста мешавад. сомиёни азиз, дар ҳамҷо барномаи иттилоотии хабар ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо танзиятиву хонаободиро хоҳонем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон
огоҳ бош.